салом алайкум дӯстони азиз, бо шумо ман духтур Умар Азизов. имрӯз дар бораи дарди сар суҳбат мекунем ва ман ба шумо мефаҳмонам ки дар кадом ҳолатҳо шумо бояд хавотир шавед ва ба духтур муроҷиат кунед. вале пеш аз оне ки мавзӯъро шурӯъ мекунем, ба шумо хотиррасон мекунам ки ҳатман ба шабака обуна шавед, яъне подписатсия кунед ва зангуларо пахш кунед. чунки дар ин канал бениҳоят наворҳои хуб гузошта мешаванд оиди бемориҳои гуногун ва тарзи пешгирию табобатҳои он аз нигоҳи тибби ҳозира ё ниқтараш ба қавли доказательная медицина. мутаассифона дар тоҷикистон доказательная медицина айни ҳол бениҳоят дар сатҳи паст қарор дорад ва ин сабаб мешавад ки духтурони зиёд доруҳое менависанд ки умуман ба бемор лозим нестанд ё доруҳое ки умуман ба бемор ягон фоида намерасонанд ё умуман дору ҳам ҳисоб намешаванд. ва ман ҳатман ин доруҳоро ба шумо номбар хоҳам кард то ки шумо маълумот гиред ва пули зиёдӣ сарф накунед. барои ҳамин ҳатман ба канал подписатсия кунед, зангуларо пахш кунед. хуб, дарди сар қариб 200 намуд мешавад ва он метавонад ҳамчун бемории алоҳида бошад ё ин ки аломати ё симптоми ягон бемории дигар, масалан саратони майнаи сар, ба забони русӣ гӯем рак, заҳролудшавии бадан ва ғайраҳо. аз ҳама зиёд дар байни мардум як намуди дарди сар ки бо забони русӣ головные боли напряжения мегӯянд паҳн шудааст. ман онро ба забони русӣ мегӯям ба хотире ки ба шумо фаҳмотар бошад ва мутаассифона бисёри бемориҳоро ба забони тоҷикӣ вақте тарҷума мекунед ба мардум нофаҳмо мешавад. головные боли напряжения. агар 10 нафар бо дарди сар биёяд, 7 он сабабаш ин головные боли напряжения мебошад, яъне ки намуди дарди сари он головные боли напряжения мебошад ва ин сабабаш аслан стресс аз рӯи бисёр ғамгин шудан дар ҷои кор ё хона ва агар гӯем ки ба қавле муддати дуру дароз агар шахс ҳамин хел зиндагӣ кунад дар ҳолати стресс, ин оқибат оварда мерасонад ба ҳамин намуди дарди сар ки онро головные боли напряжения мегӯянд. албатта ин намуди дарди сарро сабабашро муайян кардан ва табобати он қадар душвор нест. масалан агар шумо дар ҷои кор ҳама вақт дар ҳолати стресс кор мекунед ва вақте мешавад ки шумо истироҳатӣ ё ба қавле отпуск мегиред, агар аҳамият диҳед, дарди сари шумо нест мешавад ва вақте боз истироҳат тамом шуду ба кор баргаштед, боз дарди сар мешавад. ё ин ки шумо шаб аз кор меоед ва дарди сар зиёд аст, вақте хоб мекунед ва саҳар мехезед, дарди сар нест. пас маълум мешавад ки сабаби дарди сари шумо ин кори шумо мебошад. ягона табобати шумо ин иваз намудани ҷои кор мебошад. медонам ин тарзи табобат бениҳоят мушкил аст, чунки дар бисёр ҳолатҳо кори дигар ёфтан бениҳоят мушкил аст. хуб, доруҳо шуморо муваққатан кӯмак мекунанд, вале дору аз 3 моҳ зиёд хӯрдан, яъне он доруҳое ки дарди сарро мегиранд, агар шумо онро аз 3 моҳ зиёд истеъмол кунед, баръакс ҳолати навро ки бо забони русӣ абузусная головная боль мегӯянд, ба вуҷуд меорад ва дарди сари шумо дигар ба доруҳо нест намешаванд, баръакс ҳар рӯз дард зиёд шудан мегирад ва аз ин ҳолат мутаассифона баромадан бениҳоят мушкил аст. хуб, барои муайян кардани сабаби дарди сари шумо бояд шумо ба пеши духтури асаб равед ва дар бисёр ҳолатҳо якчанд саволи духтур аллакай муайян мекунанд ки намуди дарди сари шумо ин головные боли напряжения мебошад. сабаби дуюми дарди сар ин бемории мигрень мебошад ки оиди ин беморӣ ман ҳатман як навор хоҳам кард ва дар таги ҳамин навор силкаи он наворро мемонам ва ҳатман дар омада тамошо кунед. хуб, биёед акнун дар бораи 7 нуқтаи асосӣ ё 7 саволе ки бисёри беморон ба мо медиҳанд ва ман ҳатман ба шумо ин 7 нуқтаро хоҳам фаҳмонд. якум, бисёр беморҳо мегӯянд сарам ҳамавақт дард мекунад ва дору мехӯрам мегузарад, ба духтур бояд равам ё не? чӣ хеле ки гуфтам, сабабҳои дарди сар зиёданд ва агар ки баъди дору хӯрдан низ гузарад, шумо бояд равед ба духтур, чунки дору аз 3 моҳ зиёд хӯрдан ҳолати нави дарди сарро ба вуҷуд меорад ки абузусные головные боли мегӯянд ва сабабаш ин дору хӯрдани шумо мешавад ва аз ин ҳолат баромадан бениҳоят мушкил аст. саволи дуюме ки бисёр беморҳо медиҳанд, мегӯянд сарам аз рӯи ҳаво дард мекунад. духтур, барои чӣ равам? духтур ҳаворо дигар кардан наметавонад гӯ? бале, духтур ҳаворо дигар кардан наметавонад, вале дарди сар дар бисёр ҳолатҳо ба боду ҳаво алоқа надорад. дар тақвим ё календар ҳар рӯзе ки саратон дард мекунад қайд мекунед ва баъди 2-3 моҳ аз интернет нигоҳ кунед дар ҳамон рӯзҳое ки дарди сари шумо буд, ҳаво чӣ хел буд. баъд мефаҳмед ки сабаби дарди сари шумо ҳаво нест.
бале ҳаво метавонад ба ҳолати рӯҳии инсон таъсир расонад, яъне одамро бенастроение кунад. ҳавои абрӣ, борон метавонад шуморо бенастроение кунад ва дар ин ҳолат метавонад саратон дард кунад, вале ин боз ҳам головные боли напряжение мебошад, он намуди дарди саре ки ман дар аввали навор ба шумо фаҳмонда додам. сеюм, бисёр беморҳо мегӯянд сарам дард мекунад ва ба фикрам фишори хунам баланд аст, яъне давление баланд аст. яке аз хатоии дигар дар байни мардуми мо ва умуман дар байни духтурҳо низ ин мебошад ки онҳо мегӯянд фишори хун баланд шудааст ва барои ҳамин дарди сарам сар шуда истодааст ё ин ки сарам дард карда истодааст. дар бисёр мавридҳо баръакс аст, яъне сар дард мекунад ва баъд ин сабаб мешавад ки давление ё фишори хуни шумо баланд шавад. дар вақти дарди сар организми шумо, яъне бадани шумо дар ҷавоби ин дард рагҳои хунгардро танг мекунад ва ин сабаб мешавад ки фишори хун баланд шавад. ман механизми баланд шудани давлениеро, яъне фишори хунро дар ҳолати дард фаҳмондам аз нигоҳи тибби муосир, яъне ки доказательная медицина. албатта ҳастанд ҳолатҳое ки дар бемороне ки гипертонический криз мегӯянд, яъне ки ҳолате ки фишори хун бениҳоят баланд мешавад дар як муддат ва ин сабаб мешавад ки бемор дарди сарро ҳис кунад, яъне бениҳоят сар сахт дард мекунад. чорум, бисёр беморҳо мегӯянд пушти сарам ва пушти гарданам дард мекунад ва аниқ фишори хунам баланд аст, яъне давлениям баланд аст ва ман ҳатман бояд ба назди кардиолог равам. саросима нашавед, албатта ин метавонад сабаб бошад, вале на ҳама вақт. ҳастанд ҳолатҳое ки пушти сар ва гардан аз рӯи невралгияи асабҳои пушти сар метавонад рух диҳад. ба ҳамин хотир дар вақти дарди пушти сар ва пушти гардан ҳатман фишори хунро чен кунед. агар фишор хуб бошад, пас маълум мешавад ки проблемаи шумо ин невралгияи асабҳои пушти сар мешавад ва дар ин ҳолат албатта ба шумо невролог даркор аст, на кардиолог. панҷум, бисёр беморҳо мегӯянд ки пеш аз духтур рафтан бояд ҳатман МРТ ё ин ки дар халқ чӣ хеле ки мегӯянд компютер карда равем, чунки ба духтур хубтар мешавад. ин корро танҳо пас аз суҳбат бо духтур бояд кард. дар ҳолате ки духтури асаб бо шумо суҳбат нокарда шуморо ба МРТ ё ин ки чӣ хеле ки дар мардуми оддӣ мегӯянд компютер ва ё умуман ягон намуди анализпорӣ ё ташхис гузаштан равон мекунад, беҳтар мешавад шумо назди дигар духтур равед. чунки чӣ хеле ки ман аллакай гуфтам, дар бисёр ҳолатҳо намуди дарди сар дар байни мардум ин головные боли напряжение мебошад ва духтури асаб пеш аз оне ки шуморо ба ягон намуд ташхис равон кунад, ҳатман бояд бо бемор суҳбат кунад. дар бисёр ҳолатҳо МРТ яъне компютер ё дигар ташхис умуман лозим намешавад ва бо суҳбат бо бемор метавонед сабаби дардро муайян кунед. пули зиёдӣ сарф накунед. шашум, бисёр беморҳо мегӯянд ки ман пеши духтури асаб рафтам ва гуфтам ки сарам дард мекунад, манро ба ЭЭГ ё ин ки электроэнцефалограмма равон кард ё ин ки ба УЗДГ ё ӯзии рагҳои сару гардан равон кард. дар ин ҳолат низ беҳтар мешавад ки шумо духтури худро иваз кунед. мутаассифона ин аз он мегӯяд ки духтур ба қавле на он қадар нағз хондааст. чунки ЭЭГ ё электроэнцефалограмма танҳо барои муайян намудани эпилепсия мебошад, на барои муайян кардани сабабҳои дарди сар, ва УЗДГ барои муайян кунии атеросклерози раги шараёнӣ ё ба қавле атеросклерози рагҳои гардан ва сар мебошад, ё ин ки ягон аномалияи модарзодӣ ки ба дарди сар ягон рабт надорад, вале шуморо метарсонад. хуб, барои ҳамин ин намуди ташхисҳо барои шумо бефоида ва як пули зиёдӣ сарфкунӣ мебошад. ҳафтум, бисёр беморҳо мегӯянд ки дарди сари ман аз ҳисоби остеохондрози қисми гардани стумура мебошад. боз як хатогии бисёри духтурон мутаассифона ҳамин аст ки онҳо дарди сарро бо остеохондроз алоқаманд мекунанд. остеохондроз наметавонад худ ба худ дард диҳад. оиди остеохондроз ман ҳатман як навори хуб карда ба шумо пешкаш мекунам, то ин ки шумо фаҳмед ки ин чӣ гуна ба қавле гӯем беморие дар нохунак аст. хуб дӯстон, ба ҳамин мавзӯъ ба охир мерасад. ҳатман ба шабака подписатсия кунед, яъне обуна шавед ва ҳатман колоколчик ё ин ки зангуларо пахш кунед. манро метавонед дар Instagram ва Facebook низ ёбед ва агар шумо ягон саволҳои тиббӣ ва оиди ягон беморӣ дошта бошед, метавонед дар Instagram ва Facebook-и ман нависед. ман саҳифаҳои худро, яъне ссилкаҳои саҳифаҳои худро дар поёни ҳамин навор мегузорам. хуб, оиди ссилкаҳои оиди информатсияе ки дар навор ман истифода бурдам дар поёни навор низ хоҳанд буд
ва ин барои онҳое ки ба тиб ягон алоқа доранд ё ин ки дар соҳаи тиб кор мекунанд ё мехонанд. хуб, бо умеди тансиҳатии шумо ман наворро дар ин ҷо ба охир мерасонам. хайр.